ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, хушомадед ҳама каса ба канали Секретҳои Согӣ. Дӯстони азиз, шӯбаи фасада паласаакӣ задагием. Мақсад тамошо кунем, то ки бифаҳмем. Савол шида буд зиёдаи 20 савол ки ҳамин шӯбара паласаакӣ кунем. Мақсад мешава ё намешава? 100% мешава. ҳаракат кунем иҷода чистовойша иншааллоҳ ки идоф ҳаракат мекунем барои шуморо ҳамин тарзи коркарча пешниҳод кунем ва кам расхода чем травертин, чем дождик ва карета дигаву дигарш. Боқӣ давоми навора тамошо кунем. Дӯстони азиз, подписатсияро фаромӯш накунед. Иншоаллоҳ ба дастгирии шумо тез навора баромадан мегирад. бинем ки ин аками хона, мақсад хонаи пеш аст, пастакай заборша дора. яҷоя задагием. бинем чӣ хел омадагиай. дӯстони азиз, бародарро, подписчикҳо, тамошобинон, ина шӯбае ки ба семент сафеда паласаакиш дар забор шудагиай дар тарафи Душанбе, тарафи Нагорни да ина бародари азиз шӯба паласаакӣ. Мақсад ки на рисунка писунка ҳозирун хонаро нишон метам. хона хай паста, хонаҳои пешина кардагиай, ба он хотир у қадар баланд нестай, уқа хуб наметова. ҳозир друна нишон метам. нигоҳ кунед. ина друни хона, ина забор. ака шабкаш мебуд, бо фасон меомада, ака дига саростима бизанед мега. хуб, мақсад ки нигоҳ кунед, ина хона худаш, ина рисункаи ҳамин дар трезаш, инаи паласа шӯба худаш. мақсад ки жид ки бад ки ира мезани, инам хеле каму беш мегзарона. мақсад ки ҳеҷ гап надора. ина ҳаракат мекунем бо дофи дигада ки бе ҳамин чи нагзарона да ин паласакиҳои ака. мақсад испитания қатӣ паласаки треват кардагиам шӯбара экономични расход қатӣ. мақсад ки сози бад омадагиай. ина шумо метавонед ки ҳамин шӯба чем ай травертин расходиш камтарака. чем ай травертин шӯба сатилаки ё расходиш камтарака. ба он хотир мешидай ки ҳамин паласаакӣ бизана. иншоаллоҳ ки бо ҳастай закасай ҳамин паласаакӣ мезанем, бо пешниҳодтон мекунем. уша бо паласаша ҷавсар мезанем. ҳар намуди рисункақати пешниҳодтон мекунем. ин хона дар ин момент нами қадар ҷош задагиай паласаки забораш. хоб баъд аи тараф хе простой задагиай. агар ушани паласа мезад, мақсад ки мешид. и ҳама ино зависад ай хети хонадор мекуна. бародари азиз, тамошобино, бо наге ки уҷа шайхелӣ кади, иҷа шайхелӣ хонадор чизра требат куна, мо ҳамура пешниҳод мекунем. ина боқӣ зиндаву саломат бошед. наи бир шӯбаи навбати мо дар бораи намаи фасад. як бор дига берина нишон дам. ина чистаи ба хотири анамо балечко, ба хотири бародарое ки хостан мо ҳамин шӯбара ба паласа нишон дем. иҷа дан трезаи зиндагӣ мекунад. иҷа об партофтиам, чой пафтиам, инҷода рез мунҷа. хулоси гап ки ина дӯстони азиз, навороро дастгирӣ кунем, паҳн кунем ва кадаме ки дар ҳамин канал подписатсия кард нест, подписатсия кунед. иншоаллоҳ ки бо наворои ҷолиба нишонтон медиҳем.